ассалому алайкум дӯстони азиз. Ба диққати шумо боз як хонаи фурӯшии наздиҳавлигӣ. Шумо дар канали Хона Тиҷӣ ҳастен. Ҳамин канали навай бачако. Касе ки ҳамин овози маро мешунавад, подписатсия кунад. Дар ин канал видеонаворо қатъӣ мекунем, яъне ки хонаҳои роӣ мекунам, фақат видеонавор, ба сурат намешавад. Касоне ки молу маҳсулоти фурӯшӣ дорем, яъне ки хонаҳо, квартираҳо, заминҳо роӣ кунем дар WhatsApp, имои мо дар рӯи экрани шумо, мо рекламаш мекунем, фурӯштан мегузорем. Фақат видеонавор ка роӣ кунем бачаки азиз. нашоти хона тамошо кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, деҳаи Ангурбоғ, 20-солагии Истиқлолияти Ҷумҳурии Торкистон, ҳамун тарафо хулос. 480 000 сомонӣ боз савдо мешавад. 4 комната, 12 сотиқ замин масоҳат дорад дӯстон. Занг зада масъала кунед, WhatsApp шунда ҳамин 987 ёки дастӣ 931 аз номи канали Хона Тиҷӣ. Дӯстон азиз, калидори 13 метра дора мега, баня дар даруншай, ду хонаи дарун ба дарун ҳастай, як хонааш 4x5, ду хонаи дигар яъне ки 3x6 хонаҳои навсохташуда боз дар бар ҳастай бачаки азиз. Онҳоро нав сохтан. Хулас ки проектҳои фасон қатӣ онҳош дар навор нестай. Худотон боз зангават ка маслиҳат кунем. Ҷои зурда қарор дорад, ҷои обӣ, яъне ки ҷои мошинам ҳастай. Гараҷи мошин, об свет дорад, баняи даруна беруна, дар наздикиш мактаби 24, беморхона, масҷид ва дигарҳо ҳастанд, наздиканд. Хулас хона нав сохташудагӣ бо тамоми шароитҳои зиндагӣ ҳамаш тайёрай. Хонара сохтанд, айни ҳол ҳеҷ кас зиндагӣ надорад дӯстон. Ҳама дар Душанбеай ин хона холӣ. Дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, деҳаи Ангурбоғ, 20-солагии Истиқлолияти Ҷумҳурии Торкистон. Мармар худотон нашоти хона, WhatsApp, дастира занг бизанед, маслиҳат кунед. Канали Хона Тиҷиро дастгирӣ кунед дӯстон. Хулас ки барои реклама муроҷиат кунед. Чизе боша мо реклама мекунем, фурӯштан мегузорем. Лайкҳои пепла бизанед ки ҳамин хона савдо шавад. Хай, худотонро эҳтиёт кунед дӯстон азиз. Наворҳоро жад кунед.